салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои арзон ва беҳтарин ҳастанд. чӣ хеле ки дар навар мебинем мошинҳои ваз 2107, ваз 2114, Lada Priora, Daewoo Nexi ва Opel Astra F ҳастанд. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастанд. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ доранд метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилитсия кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилитсия карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. бародаро, дастгирии шумо пешои мо ҳастанд. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F соли бароиш 1993, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин бародаро, ягон камбунӣ надорад. мотор 1.6 модул аст бародаро, газу бензин кор мекунад, состояниш беҳтарин, ягон камбунӣ надорад. раднои классика, ходовой мотор, коробка ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нақша 25 000 сомон мега бародаро, бо арзонша мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд, занг занед, мошина харидорӣ кунед. бародароне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунад. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ваз 2107 соли бароиш 2005, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ ва расход надорад, танҳо мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нақша 10500 мега бародаро, бо арзоншам мекардай. марҳамат, рақамош рӯи экранда мебурояд, имо WhatsApp дорад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарони дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед. ваз 2107 соли бароиш 1996, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай, ягон камбунӣ надорад. мотор, коробка ходовой хубай, 4 баллони нав губкаат кардагӣ, мошин қоидавиай. газу бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 12500 сомон мега, бо арзонша мекардай. вариантҳои алиширам ҳаст бародаро, марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Lada Priora соли бароиш 2012, сӯзишвории танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мотор, коробка созе камта мақсад ки корҳои майдачайда, як расчёти 2000 сомон мега расход дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 25000 сомон мега, бо арзонша мекардай. марҳамат, рақамош рӯи экранда мебурояд, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ваз 2114 соли бароиш 2011, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.7.
коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Чихеле ки дар навор мебинем, мошин беҳтарин қоидави замонавӣ кардагӣ ягон камбудӣ ва расход надорад. Састаниш беҳтарин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 33000 сомон мега, бо арзоншам мекардай. вариантҳои Алишерам аст бародаро. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурӯяд. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон падилитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. ВАЗ 2114 соли барои 2011 сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.7. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ ва расход надорад. сентазамо кор мекунад. 4 та баллон, дискои пачка, аккумулятори нав. танҳо документош бочидагиян. халос бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 37000 сомон мега, бо арзоншам мекардай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурӯяд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ВАЗ 2114 соли барои 2005 сӯзишвори газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.5. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. мотор коробка ҳамаш 100%, 11 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 19000 сомон мега. вариантҳои Алишерам буда бародаро. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурӯяд. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Daewoo Nexi соли барои 1995 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мотор коробка ходовой ҳамаш 100%, 4 та электропакет, 4 та баллони нав, аккумулятори нав, 4 та дискои мега престиж дорад. мошин ягон камбудӣ надорад бародари. хулоса қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 22000 сомон мега, бо арзоншам мекардай. танҳо масъал фурӯшӣ аст бародар. вариантҳои алишӣ надорад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурӯяд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Nexi соли барои 1995 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.5. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин, ягон камбудӣ надорад. германския. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 14000 сомон мега, бо арзоншам мекардем бародаро. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурӯяд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон падилитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Daewoo Nexi соли барои 1994 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ ва расход надорад. нав бародаро краска кардагӣ буда. мотор коробка ходовой ҳамаш 100%, ягон задагӣ пусдагӣ умуман надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 17000 сомон мега, бо арзоншам мекардай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурӯяд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем.
агарам хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилиса карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. дастгирии шумо пешравии мо. хайр то видеоҳои оянда.